Як мошини туфта мехарӣ, ки дарун дига, берин дига, худата фиребу найранг кара мегардӣ. Мана ту ба Майбах тамошо кун, оригинал, ягон ҷо сохта не, чӣ хел бошад, ҳамин хел ҳай мекунӣ, тамом. Солаш 2019, мотор 5,6, намедонам, газ бошад, бензинми ё ки солярка, барои пулдоро пофиг. Салом алейкум, бинандагони канали Ҳазл Шоу. Бародарон, ҳар яки мову шумо медонем, ки ҳозир дар Русия вазъият на он қадар хуб аст, нотинҷӣ аст. Барои ҳамин ман ба шумо як хушхабар дорам. Агар ҳар яки шумо мехоҳад, ки ҳуҷҷатҳои худро тахт кунад ва аз граница гузарад, ба ҳамин рақамҳои зери видео буда занг занед, арзонакак шуморо ба Қазоқистон бурда меоранд. Корҳои шуморо ҳамаашро хуб мекунанд. Занг занед, шитобед. Зангире? Баъд гови гусаладор мегире? Зур да $4000 мераса. Зима ранҷидаи точно. Ба қалинг палинг да зур то мераса? Хел вақто 4000, у вақто $4000 буд, ози 40 таштага. Муҳим он набуд, ки мо кӣ будем, муҳим ие, ки ҳозир мо кием. Тамом кардем? Бигар, бабрем. Чӣ биёрам, оша гуфтем? Гӯшт, пиёз, картошка. Гӯшт, пиёз, картошка. Бо берун нара, ёдут бироя. Не, не, гӯшт, пиёз, картошка. Гӯшт, пиёз, картошка. Гӯшт, пиёз, картошка. Гӯшт, пиёз, гӯшт, савзи, бринҷ. Гӯшт, савзи, бринҷ. Гӯшт, савзи, бринҷ. Дина қишлоқ рафта будам, хонаи момам. Шиштам қатъи момам, як кам тарак суҳбат кардем, дарди дил кардем. Гуфтам: «Мома, бобом ба барвақтӣ дунёро тарк кардам, худо ҷоша ҷаннат куна. Не ки имрӯз мо калон шидем, метавонам ягон хоҳиша ки хита иҷро кунам. Момаҷон, чӣ хизмат кунам?» Гуфтам: «Ҳаҷ роӣ кунам ё шуд биёвам?» Момам бечора фикрам накард, гуфт: «Бачам, даи хинакӣ ҳеҷ ҷом намефора рафтан». Гаммаш пештагард хайми, ҳаво хунук, сумбулоғая шамоллатӣ накун, лакби айсат набурод, фаҳмидими? Давай, ман те нағз бинам. Тамом, дандоно тайёрам. Раҳмат, ака. Духтур, э бача, мо дандон мечаспонем, не ки мӯи сарда кор надорем. Я бароку. Молодой! Подожди, ну можно мимо? Галоши, брат, галоши. Галоши. Первый хочу. Галоши не надо. Пожалуйста, Духтаракҳои хушрӯ, имрӯза клиенти мо Ситоишбону мебошад, ки хоҳиши меҷози мо ин аст, ки инҷо фуки каҷала доранд, недавно задан фукшона, камтар бояд рост кунанд. Баъд гӯшҳои лақашона рост мекунему горбинкаи уштурмонаам доранд, ҳаминам камтар подравнивать мекунем, мебардорем. Баъд чашмошона лисий глазки мекунему корпуси Анҷелина Ҷоли мекунем, барое ки ино худшон ҳамхе хостанд. Ҳамхе хостем, Ситоишҷон? Ина, духтаро, хеле заҳмат кашидем. Ситоишҷон, шумо аз чеҳраи худ розӣ ҳастед? Бале, розиам. Меҳнати мо беҳуда нашуд, хеле заҳмат кашидем. Корпус кор. Бале, хеле хуш. Як духтараки хушрӯ нахоҳӣ санка кор кунӣ? Ягон кори дига набуд? Хай, чо кунем, акаҷон, зиндагиай, кор накунем намешавад. Ай, духтара, ҳамин як моҳа ойлики чанд сумай? Чанд сум кор мекунӣ ту дар як моҳ? 5-6 ҳазор ойлик мегирам, бо выходной дорум. Чӣ? 5-6 ҳазор як моҳа? Як духтараки хушрӯ нахоҳӣ санка кор кунӣ? Аво, аярам интернет таби банам ёло ку. Кай меним банам ёло, авоҷон. Датмемрим банам 50,000 долларым рӯй ку. Мемримат аво банам худо, як телефон бихарам, ама бачаҳо телефон дора банам худо. Як телефон парчасма. Бахело роим кам як телефон бихарам банам худо. Намракам хак. Қасмам рӯй ки бирам телефон бихарам. Баъд ман қарздор тарӯй менам банам ёло. Калум мешам, чӣ мерам. Якм байтрас сум рӯй менам, Россия мерам, калум мешам. Вала, авоҷон. Авоҷон, мемрам банам худо татум. Авоҷон, банам худо метӣ. Тату мемрам. Банам худо тату мемрам. Эрой кун банам ёло бадат мемрам, авоҷон. Мемрам банам худо. Ту муди хидмат мекшум банам худо, авоҷон. Аво банам худо. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем подарка да дуруни торта басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷм бакала адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.